салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯз аст ана минамуд абайкои аҷоибуд материалиш виливет ҳам неста як намуд мягки материали хушрӯакай бори нав омадай размери 46 то 54 будай поёниш нихели ранги русалка боринай кишодак немқа ранг дорад 6 та ранг дошта будай нархиш 250 сомони нархи донашай оптон гирин бо арзон мекунем сиё ва бизори кабутам ҳастая ина кабути ҷинсви будай духтаро ҷинсия осмонияй як телефон да кам тарак вай омадай ранги худаш на омадай росте ранги худаш кабути осмонияй тоза кабути осмони духтаро на касе конкретни харидорай марҳамат кардан нависен доставка ҳам ба шаҳри Россия дорем ҳам дохили Тоҷикистонда ба духтарака боини намуд абая омадаги капшондор ма расветгоша нишон метим ҳамашон овезон нестан материал иш духтаро виливета нам хели поёниш раскушони паракдори хушрӯак бори нав ирам 250 сомон ина бежви цвет дора духтаро сафедаиш бом бежви будай сиёҳ дора бо чӣ ранг дора бони хели молочнича дора хулас ман рангшиносам нестам хай ҳами ранго дусе ранг дорам хулас нар хиям 250 размер 46 то 54 размер дорем